марди 32-солаи сокини кӯчаи пахтаоботи ҷамоати фирӯзобаи шаҳри конибодомро бо иттиҳоми қатли модари 65-солааш дастгир карданд. Роёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд шоми 10 декабри соли 2023 дар нашри навбатии барномаи телевизионии «Милитсия» хабар медиҳад. хабар дод, ки Шаҳриёр Норматов рӯзи 24 ноябр модараш Ҳалимаҷон Норматоваро дар хонаашон бо 136 зарбаи корд куштааст. модари ҳалок гардида 30 сол боз мубталои бемории рӯҳӣ будааст. рӯзи 24 ноябр байни модару писар дар ҳуҷраи хоби писар муноқишае бархост, ки бо чунин оқибати мудҳиш қатли модар аз дасти фарзанд анҷом ёфт. Шаҳриёр Норматов танҳо баъди як рӯз ба хешу табор аз марги ногаҳонии модараш хабар додааст, вале тавре бародарзодаи Ҳалимаҷон Норматова нақл кард, онҳо аввал дар гардани марҳум изи захми кордро дида ба марги табиии аммааш шубҳа кардаанд. идомаи хабарро шумо метавонед аз сомонаи Пресс.tg пайгирӣ намоед.